фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилотҳои буҷетӣ, андозаи нафақа ва стипендия бо мақсади баландбардоштани сатҳи некуаҳволӣ ва таъмини ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ мутобиқи моддаҳои 143, 147 ва 149 Кодекси меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон, моддаи 36 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати давлатӣ, моддаҳои 12 ва 51 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ ва моддаи 49 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъмини нафақаи хизматчиёни ҳарбӣ фармон медиҳам. Аз 1 сентябри соли 2025 ҳадди аққали музди меҳнат барои тамоми соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии ҷумҳурӣ ба андозаи 1000 сомонӣ дар як моҳ муқаррар карда шавад. маоши вазифавии кормандони муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумии соҳаи маориф 30% зиёд карда шавад. маоши вазифавии кормандони дигар муассисаҳои соҳаи маориф, соҳаҳои илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, муассисаҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, хизматчиёни ҳарбӣ, мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ ва дигар муассисаҳои буҷетӣ 20% зиёд карда шавад. андозаи маоши заминавӣ барои ҳисоб намудани маоши вазифавии кормандони соҳаи тандурустӣ 20% зиёд карда шуда 744 сомонӣ муқаррар карда шавад. андозаи маоши заминавӣ ҳамчун асоси коэффициентҳои таърифӣ барои хизматчиёни давлатии мансабҳои маъмурии категорияҳои олӣ 1345 сомонӣ, якум, дуюм, сеюм, чоруми хизмати давлатии мақомоти идораи давлатӣ, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот 1255 сомонӣ ва барои мансабҳои маъмурии категорияҳои панҷум, шашум, ҳафтуми хизмати давлатии мақомоти зикргардида 1390 сомонӣ муқаррар карда шавад. стипендияҳои амалкунандаи донишҷӯён ва намудҳои дигари стипендия аз ҷумла стипендияҳои президентӣ ба ғайр аз курсантҳои муассисаҳои олии ҳарбӣ ва академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ба андозаи 20% зиёд карда шаванд. маоши вазифавӣ, меъёрҳои таърифӣ хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва кормандони дигари ин мақомот ба андозаи 20% зиёд карда шавад. маоши вазифавӣ барои ҳисоб намудани коэффициентҳои барои рутбаҳои ҳарбии хизматчиёни ҳарбӣ ва махсуси кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз рутбаи қаторӣ то лейтенант 1668 сомонӣ ва аз рутбаи лейтенанти калон то генерали артиш 1500 сомонӣ муқаррар карда шавад. андозаи маоши заминавӣ ҳамчун асоси коэффициентҳои таърифӣ барои хизматчиёни давлатии мансабҳои маъмурии категорияҳои олӣ, якум, дуюм, сеюм, чоруми хизмати давлатии мақомоти идораи давлатӣ ки дар сохторҳои ҳарбӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ фаъолият менамоянд 1500 сомонӣ ва барои мансабҳои маъмурии категорияҳои панҷум, шашум, ҳафтуми хизмати давлатии мақомоти зикргардида 1668 сомонӣ муқаррар карда шавад. нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ инчунин иловапулӣ ба онҳо ва андозаи нафақаи заминавӣ 10% зиёд, яъне индексатсия карда шавад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ амалишавии фармони мазкурро дар соли 2025 аз ҳисоби маблағҳои дар буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои маблағгузории фонди музди меҳнат ва таъминоти нафақа пешбинишуда маблағҳои бақияи озод, иҷрои барзиёди даромади буҷети ҷумҳуриявӣ, буҷетҳои маҳаллӣ ва буҷети суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа аз ҳисоби сарфаи моддаҳои ҳимоятшавандаи буҷет, аз навтақсимкунии моддаҳои дигари хароҷот, маблағҳои захиравии буҷети давлатӣ ва маблағҳои махсуси ташкилотҳои буҷетӣ таъмин намояд. дар муҳлати 1 моҳ қарорҳои худро ба фармони мазкур мутобиқ намоянд.
ҳисобкунии музди миёнаи меҳнат барои пардохти рухсатиҳои меҳнатӣ, кӯмакпулӣ дар вақти аз кор рафтан, кӯмакпулӣ барои корношоямии муваққатӣ ва ҳолатҳои дигар ба пардохти музди миёнаи меҳнат алоқаманд ба ғайр аз нафақаро мутобиқи тартиби ҳисоб кардани музди миёнаи меҳнати корманд дар ҳамаи ҳолатҳо пардохти кафолатнок ҳангоми иҷрои вазифаҳои давлатӣ ё ҷамъиятӣ, ҳангоми пардохти музди меҳнати рухсатӣ, ҳангоми пардохти музди меҳнати давраи гузаронидан ба кори дигар, ба ғайр аз музди миёнаи меҳнат ҳангоми таъин намудани нафақа ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 июни соли 2007 таҳти рақами 313 тасдиқ шудааст, амалӣ намояд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъалаи баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолиро яке аз афзалиятҳои аввалиндараҷаи сиёсати иқтисодиву иҷтимоии давлат муайян намуданд. дар ин робита моҳи декабри соли 2024 ҳангоми ироаи паёми навбатии худ ҷиҳати идома додани ғамхории давлат ба мардуми кишвар боз ҳам баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии сокинон ва тақвият бахшидани ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дастур доданд ки аз 1 сентябри соли 2025 маоши вазифавии хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои соҳаҳои маориф, илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва кормандони ташкилотҳои дигари буҷетӣ инчунин стипендия ва нафақа зиёд карда шавад. дар ин раванд 8 феврали соли ҷорӣ фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои тақвиятбахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилотҳои буҷетӣ, андозаи нафақа ва стипендия ба тасвиб расид. бо таваҷҷӯҳ ба маблағгузории соҳаи маориф ва дастгирии иҷтимоии кормандони ин соҳа тибқи фармони мазкур маоши вазифавии кормандони муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумии соҳаи маориф 30% зиёд мегардад. маоши вазифавии кормандони дигар муассисаҳои соҳаи маориф аз ҷумла муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, мактабҳои махсуси варзишӣ, донишкадаю марказҳои такмили ихтисос ва дигар муассисаҳои соҳаи маориф ва муассисаҳои илмӣ ба андозаи 20% зиёд карда мешавад. музди меҳнати кормандони соҳаи тандурустӣ аз ҷумла аз рӯи мансабҳои сартабиб, табиб, кормандони миёна ва кормандони хурди тиббии муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ, беморхонаҳо, марказҳои саломатӣ ва дигар муассисаҳои соҳаи тандурустӣ 20% зиёд гардида, пардохти он аз рӯи дастурамал оид ба тартиби таъмин ва пардохти музди меҳнати кормандони ташкилоту муассисаҳои тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. маоши кормандоне ки дар соҳаи таъминоти иҷтимоӣ фаъолият менамоянд 20% зиёд мегардад. яъне маоши вазифавии кормандони тиббӣ, маъмурӣ ва хоҷагии хона интернатҳо барои маюбону пиронсолон, дигар муассисаҳои низоми иҷтимоӣ аз ҷумла осоишгоҳҳо, литсеинтернатҳои касбӣ махсуси маюбон, шӯъбаҳои кӯмаки иҷтимоӣ дар хона ва дигар муассисаҳои соҳа ба ҳамин андоза зиёд карда мешаванд. инчунин музди меҳнати кормандони соҳаи фарҳанг аз ҷумла китобхонаҳо, осорхонаҳо, театрҳои давлатӣ, матбуоти даврӣ, телевизиону радио ва дигар муассисаҳои соҳаи фарҳанг 20% зиёд карда шуда, тибқи тартиби муайяншуда пардохт мегардад. бо мақсади ҷалб намудани мутахассисони болаёқат ба хизмати давлатӣ, андозаи маоши заминавӣ барои мансабҳои маъмурии хизмати давлатӣ, мақомоти идораи давлатӣ, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва мақомоти худидоракунии шаҳраку деҳот 20% зиёд мешавад. дар асоси фармони мазкур маоши вазифавии кормандони дигар муассисаву ташкилотҳо низ аз ҳисоби буҷети давлатӣ маблағгузорӣ мешаванд ба андозаи 20% зиёд мегардад.
ҳамзамон бо ин аз 1 сентябри соли 2025 нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ инчунин иловапулӣ ба онҳо тибқи муқаррароти моддаи 51 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ ва андозаи нафақаи заминавӣ 10% зиёд, яъне индексатсия карда мешавад. طبق فرمان مذکور از 1 سپتامبر سال 2025 حد اقل مزد مهنت در تمام ساحه‌های اقتصادیات کشور به اندازه 1000 سامانی در یک ماه مقرر کرده می شود. یعنی مزد مهنت ماهانه کارمندان در همه مؤسسه ها، تشکیلات ها و کارخانه ها صرف نظر از شکل مالکیتشان از 1 سپتامبر سال 2025 نباید از 1000 سامانی کم باشد. در اساس فرمان ذکر شده استیپендияҳои амалкунанда аз ҷумла стипендияҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, барои донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, аспирантон, муассисаҳои таҳсилоти олии касбию илмӣ ва стипендияи давлатӣ барои донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ низ 20% зиёд карда мешавад. маблағгузории маоши зиёдшуда пурра аз ҳисоби маблағҳои буҷети давлатӣ таъмин карда мешавад.